یوسف توجه بابر رفیق پالکانی هر شخصی ریاستی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت بدخشان بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان صف آراستند. سردار استاد قسم حربی 014 مایور غفورو. سلام رفیقان. ба хотири ҷашни рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон айҳати афсарону сарбозон ва прапорщикони қисми ҳарбии 04-даи қушунҳои сарҳадӣ кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон чорабинӣ баргузор намуданд. зимни чорабинӣ сардори қушунҳои сарҳадӣ дар вилоят полковник одиназода исматулло тамоми айҳати шахсиро ба ин саҳнаи тарихӣ ки барои миллати тоҷик басор рамзист аз самими қалб муборакбод намуд. гуфта шуд ки бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон соҳиби муқаддасоти милливу давлатӣ гардид. миллати тоҷик ки дорои тарих ва суннатҳои хеле қадимаи давлатсозиву давлатдорӣ мебошад, аз давраҳои бостонӣ соҳиби давлатҳои мутамарказ ва рамзу рукнҳои хоси худ будааст. дар ҷараёни чорабинӣ сарбозони ин қисми низомӣ ки давоми чанд моҳ боз дар хизмати марзу буми хеш қарор доранд, бобати арзгузории парчами миллӣ андешаронӣ намуданд. раф шарипов лейтенанти қисми низомии 04 арз дошт ки парчами миллӣ ифодагари иқболу истиқлол, иттиҳоду сарҷамӣ, нангу номус, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми кӯҳанбунёду фарҳангпарвари мо мебошад. ин тариқ чорабинӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар қисми ҳарбии 04-даи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилоят бо гузашти низомӣ поён ёфт.